салом ба онҳое ки аз он тарафи экран моро тамошо доред. Салом ба онҳое ки ҳамешагӣ моро пайгирӣ мекунед. Салом ба онҳое ки наворҳои нав ба нави моро мунтазир мешавед. дӯстони азизу арҷуманд, хурсанд ҳастем ки шумо имрӯз ҳам ин лаҳза ҳам бо мо ҳастед. гарчанде ки бо меҳмони имрӯзаи барномаи мо қариб ҳар рӯз рӯбарӯ мешавем ё тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ суҳбат меорем, аммо дар майдони наворгирӣ ё дар студияи сабти барномаҳо дидану суҳбат оростан куллан дигар аст. бо талабу дархости худи шумоён имрӯз дар меҳмони мо акои азизи мо Анварҷон Ахмедов. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум Маҳмудхон ва инчунин ассалому алайкум ба ҳамаи мухлисони азизамон. Хуш омадед. Саломату сарбаланд бошед. Раҳмат. албатта ба шумо, ба мухлисони шумо ва ба бинандаҳои ҳамешагии мо моҳи мубораки Рамазон муборак бошад. Албатта ба ҳамаи ҳамватанон муборак бошад моҳи шарифи Рамазон. Анварҷонако мушоҳида мекунам вақтҳои охир ҳамин интервюҳои шумо, мусоҳибаҳои шумо то рафт кам шуда истодааст. Шумо даъват накунед кам мешавад. Не, ба ҷуз мо. Барои чи албатта ҳаракат мекунем барои мухлисон як суҳбатҳои навбанав ороста бошем. Албатта агар хато накунам, лекин ҳамин дар хуҷандам шумораи ҳамин интервю мегирифтагиҳо ҳам кама. ба фикрам ҳамин солҳои охир кам шуда истодааст. ман масалан ёдам ҳаст ки расо як сол қабл бо шумо суҳбат ороста будем. Як сол шуд не? Як сол гузашт ҳатто. ба фикрам гузашт як сол. баъди интервюи мо боз ягон Не, ба фикрам дига ягон ҷо интервю надодем. набуда? Набуд. лекин як чизи дигар, агар мо як ба фурсат суҳбат кунем, як фикри шахсӣ ма агар намедонам хато мекунам ё не, ҳамин ҳамкасбои мо ҳамин дар инстаграм шерхонӣ мекунанд, дигар корҳо мекунанд, лекин маҳз ҳамин коре ки имрӯз мо карда истодем, яъне ки интервю гирифтан, ҳамсуҳбат шудан, шумораашон кам. Бале, рост. лекин ҳаст ҳолатҳое ки мисол даъватҳое ки мешавад шумо рад ҳам мекунед. Баъзан чӣ сабаб мешавад ки рад мекунед? ё баъди саломатӣ ё аз серкорӣ, серташвишии рӯзгор, тӯю маърака. Барои ҳамин ҳам агар рӯзҳои холигӣ бошад, барои чӣ не? Албатта мо рад намекунем. Навкор буданашро ҳам инобат мегиред? Албатта инобат мегирем. чунки саволҳо такрор шуданаш мумкин. Баъзе аз рости баъзе саволҳо ҳамун саволҳо ман ҷавоб додаги мухлисон медонам, лекин боз ҳамин саволҳо такрор ба такрор мешавад. хуб мешуд агар нав ба нав як барои мухлисонам як чӣ гӯям шавқовар бошад. ҳозир бошад аз сарпарасти кулли барномамон ёдовар мешавем ки ин албатта Бонки Имон Интернешнл аст. Бонки Имон Интернешнл ба хотири осон намудани мушкилоти молиявии шумо барномаи Имонлайнро пешкаш мекунад ки тавассути ана ҳамин барнома шумо метавонед ки зиёда аз 200 намуди хизматрасониҳои молиявиятонро ба сомон расонед. барои зеркаш намудани ин барнома мо QR-кодро мегузорем ки аз ин истифода бурда метавонед барои албатта зеркаш намудан, яъне скачат намудан ва истифода намудан. ва илова бар ин дар поёни навор ссилкаи махсус ҳаст ки кори шуморо боз дучанд осон мекунем. ғайр аз ин албатта миннатдориамонро ба фотозонаи панорама иброз менамоем ки барои сабту таҳияи ин барнома барои мо шароити хеле ва хеле қулай ва заруриву дар кориро фароҳам овардан. шумо метавонед ки рӯзҳои хурсандиятонро айнан дар фотозонаи панорама гузаронида бошед. ҳаст ҳолатҳое ки масалан як моҳи пурра ба тӯй нарафтаед. аз сторисатон мебинам ки ҳамеша дар тӯй ҳастед. моҳи Рамазон де? ба ҷуз Рамазон, ба ҷуз Рамазон. Не, ин хелаш намеша. Хай мавсими тӯй набошад ҳам ба ҳар ҳол дар як моҳ шуда меистад, дар як ҳафта, якта дута албатта тӯй шуда меистад. дар як сол чанд маротиба ҳамин тӯйҳое ки шумо қабул кардаед бо ягон сабабҳои узрнок ки ба худатон маълум аст отказ мекунед аз тарафи шумо, яъне ки рад илтимос мекунед ман намерам. дар як сол чанд маротиба ҳамин ҳолатҳо мешавад? Маҳмудхон бовар кунед ба фикрам нашудааст. ягон маротиба. Ягон маротиба. инсон бемор шудааш мумкин. Не, шукри худо илоҳи бемор нашавиду. дар ёдам нест, лекин ба фикрам нашудааст. ягон маротиба. мумкин агар шуда бошад ҳам бо ягон консертҳои ана давлатӣ агар ҳамон рӯз мувофиқ омада бошад шуданаш мумкин ҳамин ҳам, лекин дар хотир надорам, ба фикрам нашудааст. бемор бошедам
البته مخلصا نیت کرده چندی ما قریب 1 سال پیش بند میکنن حرکت میکنیم رفته خدمت خلق کنیم 20 سال اضافه است که شما مثلا در مرکزی توجه عامه هستید. همین سبب اساسی در چی که شما با گفتی گپا اگر ما ساده کرده گفتیم اگه یا خوجندی کرده گفتیم احوازور نمیمونید عمر جان که سببش در چی؟ محمد خان خی همین ایجادات های نو به نو هر سال حرکت میکنیم سورتای نو با کنسرت های نو مردم خرسند کنیم مخلصای خرسند کنیم و البته با دعای نیکی پدر و مادر و با دعای نیکی خلق عزیز ما شماره برنامه‌های کنسرتیتون از 20 گذشتن؟ اگر هر سال بستی کنسرت یا نه هر در سال عموم اگر ما همین انا ما شما بگم چند سال اینجا نیاز کنسرت میمونید؟ انا محمد خان ایجادیات های من از سال 2004 آغاز شدگی لیکن کنسرت از 2008 از 2008 به استراحت هر سال کنسرت میگذاریم هر سال چند سالی آخر انکنون سرپرست پیدا شدن با کنسرت ها سالهای پیشتر نبودن نه؟ یا از اول همین سرپرست بود؟ از سال 2014 15 سرپرست ها هستند 10 سال آخر اگر پیش از ویگوی همش از حسابی خودتون بود؟ البته همین خیلی در بعضی برنامه‌های کنسرتی حالت‌های میشود که مثلا چیپتاها به دست برآمده میروند و از خزینه نیو از دست گرانتر میخرند برای وارد شدن. همین چیز رو خودتون به نظارت میگیرید عمر جان کو؟ نه وقتی که از همین خزینه چیپت خریداری شد خب دیگرش من حق ندارم این تمامی نه فقط تاجیکستان دیگر دولت‌ها همین کار هست من مثلا کنسرت‌های ازبکستان میریم مثلا تاشکند کنسرت‌های حافظا علاقه خزینه چیپته نیست باید خریداری کردگی اینم یک راهی بیزنس درست کوچه میبراید بالاش به کم کم پول مانده پول کار زندگی پیش میبرد این برای صنعتکار برای صاحب کنسرت مهم نیست نه مهم نیست وقتی که کسی که خواهد این صاحب اینم بیزنس میتواند رفته یک 10 بسته خریداری میاد خواهد 10 بسته کنسرت از خزینه میخرد من بالاش به مانده میفروشد و ما دیگه یگان حق نداریم که چوی این کار کداستی وقتی که ما نرخ گذاری کردگی چیپته و همون نرخ گذاری که ما ماندگی میخرد هر سال همین نرخنامه چیپته با اجازه خودتون به فروش گذاشته میشه البته هر سال همین بالا میره و نرخ چیپته نه ما حرکت میکنیم که همین چیپته ما دسترس باشد به فکرم در خوجند 50 سامان 40 سامان به فکرم یگان گرانی ندارد وقتی که میره 2 ساعت برنامه کنسرتی همه اشتراکچی قریب 100 نفر از همون رقاصه و نوازنده های و کارگرای صحنه همه نفر کنسرت بند برای همین ما هم قیمت نمی کنیم که همین یک مردم آمده خرسندی کنند مثلا یک عائله میخواهد 5 نفر 6 نفر بیاید وقتی که ما چیپته قیمت میکنیم الکی نمیتواند بعضی ها آمده 5 نفر 6 نفر برای همین ما نرخ دسترس میکنیم که آمده بیمال تماشا کنند مردم برای کمبیزاعتا میگن امکانیت هست که مثلا یک بست امین رایگان شود یا اینکه یک از هر بست یک شماره معین ما چی گم کنسرتی یک بست ما حالی خیربی نکرده لیکن برای کمبیزاعتا مثلا در تماس میشن با خودم یا با اکام البته از هر بست میشود ما چیپته دسترس میکنیم که مردم آمده تماشا کنید اگر به درجه ماکسیمالی گویم از هر بست تا چند عدد این چیپته ها با کمبیزاعت و با مایو بایو 15-20 چیپته هر بست از هر بست بعضی میشود 5 تا یا 10 تا از هر خیلی 10-15 تا چیپته البته دسترس میکنیم عمر تماشا کنه اما درباره کنسرت بیهوده حرف نزده ایستاده ایم البته عجایبات هم در این است که در فعالیت اکوی عزیزی ما عمر جان احمدوف این باری اول است که
барномаи консерти Анварҷон Ахмедов дар моҳи март дар иди бонувон баргузор нашуда истодааст. нашуда истодааст ва намешавад намешавад дар моҳи март. дар моҳи март. худатонро чӣ гуна эҳсос кардед? Чунки одат кардед? албатта ҳамин бовар кунед маҳмудхон вақте ки қариб ҳар рӯз мухлисон менависанд дар шабакаҳои интернетӣ ки барои чӣ реклами консерт набаромадааст. аллакай аммоҳи сари январ мухлисон менависанд ки барои чӣ консерт намешавад ё реклама набаромадааст. албатта ин сабаб дорад. ҳамин сол моҳи март моҳи шарифи рамазон рост омад. барои ҳамин ҳам мо аз ҳамин сабаб хостем ки консертамонро моҳи май баргузор кунем. зеро ки иштирокчиҳои консерт, ансамблҳои рақсӣ, навозандо хеле бефикрам бисёрҳо дар моҳи рамазон рӯза мегиранд. барои ҳамин ҳам мо имкон кардем ки алами консертамонро моҳи май баргузор кунем. аз сабаби моҳи шарифи рамазон буданд. аз сабаби моҳи агар як сол таваққуф кунед буд чӣ? не наметавонам. ман аллакай мана ҳар сол ин вақт ташвишҳои консерт буд. аллакай ёд кардам. хумораш гирифтааст ки чандин солҳои зиёд дар моҳи март барои модарону хоҳарон консерт баргузор мекардем, лекин имсол накардем. аллакай хумораш гирифта истодааст. хай боварӣ дорам ки моҳи май низ бо як барномаи беҳтарин мо аллакай суратҳои нав эҷод карда истодем, мухлисҳои хурсанд мекунем. моҳи рамазон агар мебинед ки агар аз оғози моҳи март бошад, агар чанд сол дар 3 сол 3 сол дар моҳи мо ҳисоб кардем 3 сол занҳо консерт намегузорем. албатта баъд аз 3 сол боз аламон иди занҳо консертҳои баргузор мекунем. вақте ки меҳроҷон ӯкои азиз мо Сангинов аз Исфара гуфтанд ки ако ман фаҳмидам ки ҳамин сол моҳи март шумо 8 март консерт намемонед. мумкин меми 8 март ман консерт монам. ман гуфтам барои чӣ? не гуфта ҳамин шумо 3 сол иҷоза. лекин баъд аз 3 сол бо ман худам барои мухлисо консерт мемонам. Анварҷонико қабл аз ҳамин ба анъана даромадани консерти шумо аз 8 март сар карда, қабл аз шумо ки консерт мемонданд? хато накунам ҳасани камол устод консерт мемонда дар театри Камоли Хуҷандӣ дар маркази ҷавонон. вақте ки мо донишҷӯ будем, ҳамон вақтҳо агар хато накунам устод ҳасани камол консерт мемонданд бахшида иди занҳо ба. аз он нафарам мисли шумо ба ҳукми анъана даромада буд, яъне ки ҳар сол 8 март мемонданд? акнун дар хотир надорам, лекин медонистам ки мемонданд дар иди занҳо. бинед қариб 20 сол аст ки масалан консерт пешниҳод мекунед. Анварҷонико ҳамин дар байн шудааст ҳолатое ки Анварҷон аз байни ҳамкасботон ҳамин як сол 8 марта моҳам холӣ када тед, моҳам консерт монем гуфта ҳамихе? не нашудааст. акнун оҳон медонад ки анъана шудааст. ин ҳама мухлисо ҳамин ана боноҳо медонанд ки модару хоҳаро ҳамин 8 март Анварҷон Ахмедов консерт мемонад. лекин ман ба ягон пешниҳод нашудааст ки ҳамин иди занҳо ман консерт монам гуфта ҳоле нашудааст. ба маъмурияти Кохи Рӯдакиам дар ғоибии шумо пешниҳод шудааст ки масалан мумкин шуда бошад, лекин ман хабардор нестед? хабардор не. лекин худо насиб кунад агар то замоне ки зинда саломат ҳастед 8 март аз они шумо. ҳамин 8 март ба фақат мухлисои модару хоҳаро албатта ҳаракат мекунем бо суратҳои нав, бо консертҳои беҳтарин табашонро болида гардонидан ба. интихоби айнан моҳи май сабаб дар он ки шумораи тӯйҳо камтар? не ана маҳмудхон апрел консертҳо бисёр ва моҳи май сабаб дар он ки якумин консерти ман 15 май шуда буд. якумин консерт. баъд сони аз дуюм сол фақат иди занҳо ва хостам ки анамин 15 май консерти мо оғоз шавад бахшида ба иди оила. барои ҳам хостам моҳи май. имсол чанд баст консерт пешкаш мешавад? ҳозир нақшаи мо
10 баст. 10 баст. агар хоҳишмандо пайдо шаванд барои чӣ не консерт мемонем албатта бо анварҷонку масалан пӯшида нест ки сол то сол ҳамин наслҳои нави овозхонҳо рӯи саҳна омада истоданд. нав ба нав рӯи саҳна омадани онҳо ба қабулкунии шумораи тӯйҳои шумо ғолибҷонакҳо ва дигар санъаткорҳо мабодо таъсир мекунад? не таъсир намекунад маҳмудхон чунки онҳо равияи шуморо стили шумоёнро интихоб кардаанд. албатта ризқ аз худованд чӣ қадр санъаткор бисёр шавад боз беҳтар рақобат мешавад пешравӣ мешавад ва дар мавсими тӯй ана гирифтем дар хуҷанд ҳар рӯз зиёда аз дар худи хуҷандин 20-25 та тӯй ҳар рӯз ҳаст ҳамаи тарабхонаҳо тӯяш аст ман ро якташ мерам дигар 20-25 тӯй боз дигар санъаткоро меран ҳай рақси ризқаш ҳай ва мухлиси худаш аст шунавандаи худаш аст аллакай чандин тӯе ки рафтин хатне тӯи аламу домодҳо иштирок кардагӣ мана аллакай шаби тӯи домодиашон ва хизмат кардостем ин ният вақте ки ман масалан фарзандам ва келӣ мекунам ният мекунам ки ман фалон санъаткора мегӯм ҳамин тӯи фарзанди ман хизмат кунад барои ҳамин ҳам ҳамин ният карда моя даъват мекунам барои ҳамин ҳам ҳар якта ҳамун санъаткоре ки нав қадам монда истодааст ё санъаткорҳои аллакай 20-25 сол боз эҷод мекунанд ҳар яктаи онҳо мухлиси худ шунавандаи худ гуфти гапҳо миҷози худашо дорад мана барандаҳо чӣ қадр бисёр ҳар яктаи онҳо дар мавсими тӯй ҳар рӯз тӯяшон ҳаст шумо рӯд якта тӯй бимеред 20 дигар тӯй биям боз дигар баранда ҳаст барандаён дар кор албатта бо ин суханатон онҳо бо мо баробар шуда наметавонанд баробар шуда наметавонанд гуфтан ин хато ин гап ҳар як аз мавқеи худашо дорад шунавандаи худашо дорад аламин таассуб мекунанд ҳамун шахс бар ин манам ҳамихел равияи суруд эҷод кунам ҳамихел либос пӯшам ҳамихел консерт монам албатта ин беҳтарин моям ҳавас мекунем фахр мекунем ки алами равияи моя маъқул карда эҷод кардааст фахр мекунем аслан либоспӯшиашонро ва ҳаракатҳояшонро дар саҳна ва дастпешӣ бар ин ҳамаш албатта тақлид ва таъссуб аст моям ба кӣ масалан шумо ҳаракат мекардед монанд шавед ман масалан аз хурдин ҳамин телевизорҳои тамошо мекардам устод ҷӯрабек муродова вақте медидам ҳавас мекардам ки ҳоло ҳам инсоне ки ҳавас кардани тарзи либоспӯшӣ одоб ҳаракат мекунем ки ҳаламун шахс бар ин моям 80 ба бароямам рӯи саҳна суруд хонем устод ҷӯрабек муродов ҷӯрабек набиёв онҳо фахри мо ҳастанд мо бояд тамоми тоҷикистон фахр кунем ки ҳамихел санъаткоро дорем онҳо воқеан ҳам таронаҳои мондагор доранд ки имрӯз агар шумо ҳам аҳамият диҳедага бо гузашти солҳо аз нав ҳамун таронаҳое ки онҳо дар ҷавонияшон хонда буданд боз аз нав хит шуда истодааст агар мо соддатар карда гӯем бо гузашти солҳо кадом таронаҳои шумо хит мешавад акнун ягон санъаткор гуфта наметавонад ки ҳамин суруди ман хит мешавад солҳои дароз мардум гӯш мекунад ин пешгӯӣ кардан хато аст солҳо мегузарад баъд маълум мешавад вақт нишон медиҳад албатта кадом сурудам мемонад ина ман ҳеҷ гуфта наметавонам вақте ки ана худо пиронсолигӣ мерасонад ана ҷавонон насли наврас ҳамон вақт сурудои мои аз нав бо мехонад аз навсароӣ баъд мумкин ҳамҷо гуфта метавонем ки ин суруди ман фахр карда гуфтам ки ин суруди ман мана ҳоло ҳам дар дили мухлисо ҷойгир аст ҳозир сурудҳое ҳастанд ки масалан дар тӯйҳо рақс боб таронаҳое ҳастанд ки
дар дохили нақлиёт мисол гӯш карда мераванд ва баъзан боз дигар таронаҳое ҳастанд ки дар макони хушдилӣ бу дигар. ҳамин вақти эҷоди сурудҳо шумо чиро бештар ба инобат мегиред? ман аз ростӣ бештар ҳамин гапа ростшо гуфтан дарко ман бештар тӯю маъракаҳоро назар мегирам ки вақте ки зиндагии мо як бурда нони мо аз ҳамин тӯю маъракаҳо ҳамин мардум ба раҳмат халқ ба раҳмат вақте ки тӯй ба даъват мекунанд зиндагии санъаткоро ғайр аз мо чандин нафар навозандаҳо меранд мо ҳамин тӯя дар назар мегирем ки вақте ки эҷод мекунем ҳамин рӯзи хурсандии мардум хотиримон шавад солҳо дар дилашон монад вақте ки тӯй мегузарад 3 соат лекин пас аз тӯй навори ҳамин тӯя тамошо мекунанд гӯянд ки падараш ба раҳмат ҳамин санъаткори маъракаи мо омада обод кард гуфти гапҳо тас монд. албатта мо бештар ҳамин назар мегирем. мисол дар YouTube чӣ қадар просмотр мегирад ё сценарии клип чӣ гуна аст, ин барои шумо дуюм дараҷа аст. албатта вақте ки суруд эҷод мекунам албатта фикр мекунам ки ҳамин суруд рӯзи хурсандии мардум ба рақсбоб ҳаст ё на. албатта дар як альбом 20 суруд бошад ҳамаш рақсӣ не сурудҳое ки гуфти шумо баъзе сурудҳое фикр мекунем ки ҳамин мардум вақте ки ман нақлиёт ба ё радиоҳо гӯш мекунанд ҳаловат баранд инам назар мегирем мо лекин сурудҳои рақсие бештар ба тӯи маъракаҳо ҳаракат мекунем сурудҳои мо маъракаи обод кунад. лекин он овозхонҳое ки дар Хуҷанд фаъолият мебаранд аксариятшон ҳамин гунаанд чунки даромад аз тӯй аст. даромад аз тӯй бизнеси мо ҳамин. аммо шуморо бизнесмен яъне тиҷоратчӣ гуфта метавонем де? шоу бизнес. шоу бизнеси мо шоу тӯй. албатта мо вақте ки мана ягон бизнесмен фурӯшандаи либосҳо мерад аз Турсия аз Хитой либосҳое мебиёрад мефурӯшад. тиҷорати моам қариб ҳамин гуна эҷод мекунем аз оҳангсозо оҳанг мехарем шоирова шеър фармоиш медиҳем шеър мехарем ҳама ҳамин расход баъд ҳамин расходе пулои сарфа кардагия аз ҳамин тӯи маъракаҳо боз кор карда мегирем. ин ҳам як бизнес. албатта. аммо солҳои қабл солҳои пешро агар мо ба назар гирем масалан устодони санъат онҳо худашон эҷод мекарданд. мо ҳам эҷод мекунем. як албом гуфтам қариб 20 суруд 18-20 суруд ҳар сол худам ҳам эҷод мекунем оҳангсозоям фармоиш метиҳем ваҳам зиндагиш аст. шоиро зиндагӣ дорад шоиро оҳангсозо ҳар як шахс кори худаша кунад ба фикрам боз ҳамон чиз зебо мебурад. худо хоҳад аз хатонам аз 25 моҳи март мана хазинаҳо кушода бемалол мухлисон метавонанд чиптаи консерти мои дастрас кунанд. таҳти унвони ё ҳоли номаълум дар фикри ҳамин мо одатан бо ки маслиҳат мекунем таҳти унвони бисёри вақт бо устод Толиби Озарахш. аз аввалин барномаи консертиятон ҳамин толор пур буд? шукри худо якумин консертиам танҳо як баст буд. як баст пур буд. баъд мана 4 баст 8 баст то 18 баст консерт мондем. дар давоми фаъолиятатон аз ҳама зиёда 18 баст албатта. худо кунад ки консерти имсолаатон ҳам яке аз консертҳои хотирмон бошад. албатта мо ҳаракати ҳамин ба минбаъд муроҷиат мекунем ба ҳаводорони Анварҷон Ахмедов ки 3 соли охир 3 соли охир омода бошад моҳи май силсила барномаҳои консертии Анварҷон Ахмедов манзури ҳаводоронашон мегардад. бе ягон хеш шубҳа метавонед чиптаро харед ва шуморо танҳо якчи 2.5 соат як иштироҳату фароғат интизор аст. албатта аз ташвиши рӯзгор камтар дуришта фақат хурсандӣ. ҳамин охирон консертатон буда агар хато накунам омадани Бунёдбек. соли гузашта. имсол мабудо ягон киса интизор шавем? не. фақат худатон. фақат суртҳои беҳтарин аз эҷодиётҳои нав
برآمده مال مخلصای خرسند میکنیم. акои азиз барои омаданатон сипос. سلامت باشید. ман фикр мекунам ки имрӯз мо тавонистем ки ба мухлисони шумо البته аз ҳама маълумоти даркориро пешкаш кунем. البته مخلصان عزیز شکری بودن شمایان. ба ҷуз телевизиони азия гӯем моро аз муҳоҷиратам бисёр тамошо мекунанд, албатта. чун медонам ки ҳаводорони шумо یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام. худо кунад ки онҳое ки дар мусофирӣ ҳастанд البته. бо сари баланд хотири ҷамъ ва тани сиҳат ба ватан баргарданд, тӯй кунанд. амарҷонакои شما همراه خدمت کنید. худо расонад. البته من به همه آن کسانی که در مسافری هستند تنها یک چیز را میگم که خودتان احتیاط کنید. خداوند نگهبان هر یک شمایان باشد. хуш омадед. سلامت باشید. саломат бошед ва худо кунад ки дар рӯзҳои хурсандӣ боз ҳам дида ба дидор расем. سلامت باشید. бинандагони азизу арҷуманд, амарҷонакои азиз буданд, пешниҳоди моро рад накарданд, омаданд ва дар натиҷаи омаданашон тавонистем ки андаке бошадам боз суҳбати ороем. як соли дига интизор намешавему. худо агар хоҳад боз ҳам البته ба تست наздикӣ برنامه کدام است. барнома бо ҳузури шумо ташкил سلامت карда باشید. رحمت. акнун нафароне ки бароишон ҷиҳозҳои сантехникӣ лозим аст, мо ба мағозаи навтаъсиси дамино даъват менамоем. аз ин мағоза тамоми ҷиҳозҳои сантехникии таби дилатонро бо нархҳои хеле ва хеле дастрас пайдо карда метавонед. аз ҳама муҳимаш, мо шуморо бисёр овора намекунем, зеро шумо ҳама чизҳои лозиматонро аз як мағоза пайдо карда метавонед. мағозаи дамино дар хизмати шумо. фаромӯш накунед, ба шарте ки ҳама хариди шумо аз мағозаи дамино бошад, бурда расонидан яъне доставка аз мо. суроғаи мо шаҳри хуҷанд, ҷумъа бозор. телефон дар экранҳои шумо.